салом арз мекунам ба якояки шумо дӯстони азизу арҷманд ва тамошобинони канали Футбародарон. Дар календарои мо шумо аллакай 1 ноябр аст. Ин маънои онро дорад ки то маросими ҷоизасупории туби тиллои расо 28 рӯзи дигар мондааст. Ман санаи 29 ноябр ин ҷоизаи бонуфуз ва боарзиш ғолиби худро пайдо мекунад. Чанд моҳ пеш нашрияи боэътимоди Лайквип хабар дода буд ки имсол якбора 2 туби тиллоӣ супорида мешавад. То ҳанӯз вобаста ба ин маҷаллаи Франс Футбол ҳеҷ чиз нагуфтааст ва вақте номзадон пешниҳод гардиданд, онҳо танҳо барои соли 2021 буданд. Шояд Франс Футбол ба қароре омада бошад ки туби тиллои соли 2020-ро беовоздӣ ба Левандовски супорад. Охиру соли гузашта ягона довталаб ба ин ҷоиза буд. Шояд ин тавр шуданашам имкон дорад, вале чун маълумоти дақиқе дар даст надорем, ин мавзӯъро як тараф гузошта таваҷҷӯҳ мекунем ба туби тиллои ҳамисола. Чанд рӯзи охир дар фазои интернет хабару овозҳои зиёде вобаста ба ин ҷоизаи бонуфуз чарх мезананд ва ҳатто инсайдери машҳури италиявӣ Фабрицио Романо дар ин бора гап зад. Ҳамаи маълумотҳоро ҷамъ карда як мавзӯи мукаммал омода кардем ки айни ҳол онро пешкаши шумо намуда истодаем. Барои дастгирии лайкҳои қиматбои худро дареғ надоред. Мо бошем оғоз менамоем. Пагоҳ рақобатҳои даври чорумии Лигаи Чемпионҳо оғоз мегарданд ки ҳамаи дастҳо бо рақибони қаблии худ бозии ҷавобӣ анҷом медиҳанд. Барои ҷолибтар кардани тамошои бозиҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед, зеро онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳангоми регистратсия истифодаи промокоди таҷфутро фаромӯш насозед, зеро бо он то $100 бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. шаби 25 октябр овозӣ барои туби тиллоӣ расман ба анҷом расид. Ҳамоно баъди ин дар Твиттер расмҳое пайдо шуданд ки гӯё натиҷаи овоздиҳӣ мебошанд. Дар онҳо дидан мумкин буд ки ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски дар ҷои аввал қарор дорад ва ғолиби туби тиллоӣ шудааст. Вале як рӯз пас аз ҳамин намуд варақаҳои натиҷаи овоздиҳӣ якчанд аксҳои дигарро партофтанд ки дар он ҳамлагари ПСЖ ва мунтахаби Аргентина Лео Месси дар ҷои аввал қарор дорад ва аз Левандовски 30 хол бештар ба даст овардааст. Баъди ин акс аллакай нашрияи боэътимод бо хабарҳои гуногуни худ ишора ба он карданд ки мас Лео Месси туби тиллоиро ба даст меорад. Барои мисол маҷаллаи Give Me Sport дар саҳифаи Твиттераш натиҷаи овоздиҳиро гузошт ки дар он шумораи овозҳо аз акси қаблӣ фарқ мекунад, вале тарзи ҷойгиршавии 4 футболбози аввал бетағйир аст. Якум Лео Месси, дуюм Левандовски, сеюм Жоржиньо ва чорум Карим Бензема. Дар ҳоле ки дар акси якум Муҳаммад Салоҳ ҷои панҷумро ишғол кардааст, вале тибқи маълумоти нашрияи Give Me Sport Роналду дар ин мавқеъ аст. Ин нашрия менависад ки натиҷаи овоздиҳиро як намояндаи Франс Футбол ба онҳо хабар додааст. Пас аз як рӯзе ки ин аксҳо баромаданд, мухлисони бодиққат ва ҳушёр як рӯйдоди аҷиберо мушоҳида карданд. Лео Месси риш ва мӯяшро ба тартиб дароварда ба тамрини ПСЖ ҳозир шуд. Чӣ тавре ки мо медонем, Франс Футбол натиҷаҳои туби тиллоиро чанд ҳафта пеш ба ғолиби ҷоиза хабар медиҳад ва бо ӯ видео сабт мекунад, то онро дар маросими ҷоизасупорӣ нишон диҳад. Мухлисон чунин мешуморанд ки Лео риш ва мӯяшро маҳз барои сабти навор бо Франс Футбол ба тартиб даровардааст. Ин албатта далели он қадар боваринок нест, вале ба ҳар ҳол қобили қабул аст. Дар заминаи ҳама ин хабару овозҳо дирӯз инсайдери рақами 1 дунё Фабрицио Романо дар канали худ оиди туби тиллоӣ гап зад ва ӯ чунин мешуморад ки Лео Месси ин ҷоизаро ба даст меорад. Лео Месси бо пештафии калон дар овоздиҳи туби тиллоӣ дар мақоми аввал қарор дорад. Ба назарам чунин менамояд ки маҳз ӯ дар натиҷа ин ҷоизаро ба даст меорад, гуфт Фабрицио Романо. Хулоса хабару овозҳо оиди он ки Лео Месси ғолиби туби тиллоӣ мешавад хело бисёранд. Ҳамаи онҳоро суханони Фабрицио Романо мустаҳкамтар мекунад. ҳамлагари аргентинӣ аз аввал фаворити асосӣ буд ва ширкатҳои букмекериам ба ғалабаи ӯ боварии комил доштанд. Аз ин бармеояд ки онҳо дуруст пешгӯӣ карданд. қаблан нашрияи Франс Футбол дар як гузориши худ хабар дода буд ки агар туби тиллоӣ дар давраи ҳунарнамои Пеле супорида мешуд, пас шои футбол ин ҷоизаро 7 маротиба ба даст меовард. Акнун футболбозе аст ки дар ҳамин қадар туби тиллоӣ ба даст меорад. Медонам ки бисёриҳо бо ғалабаи Месси розӣ нахоҳанд шуд, вале ӯ бо ҳунарнамоӣ на чандон бебарори худ дар ПСЖ нигоҳ накарда, дар ҳақиқат як соли арзандаро паси сар кард. Беҳтарин бомбардири Ла Лига, ғалаба дар ҷоми Испания, аввалин ҷоиза бо мунтахаби Аргентина ки ғалаба дар Копа Америка аст, ҳамчунин беҳтарин бомбардир, беҳтарин ассистент ва беҳтарин бозингар эътироф гардидан дар ин мусобиқа. Маълум аст ки тамоми кишварҳои қитъаи Америка маҳз ба Лео овоз медиҳанд. Аз қадимулайён барои муайян кардани ғолиби туби тиллоӣ бештар натиҷаҳо дар сатҳи мунтахаб нақши асосӣ мебозиданд ва дар ин чиз дар соли 2021 ҳеҷ футболбози дигар наметавонад бо Месси баробар шавад. Ба фикри шумо ғалабаи Лео дар туби тиллоӣ аз рӯи адолат аст ё не? Ҳатман дар комментария нависед.
бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва рови ҳамешагии он Берӯз Артеков. Лайк мондан ва обуна шуданро дар канал фаромӯш накунед. Аз шумо ҳеҷ чиз намеравад, ана барои мо бошад, мотиватсия калон хоҳад буд. Хайр, то барномаҳои дигар.